Дуруд, бинандаи азизи шабакаи варзиш. Ин лаҳзаҳо манзури шумост нашри навбатии барномаи иттилоотии ҳафтаи варзиш ва дар ним соати минбаъда мо ба шумо аз ҳафтаи варзишии кишвар қисса мекунем ва он чизе ки дар дурбини мо афтод, онро бо шарҳу навор ба маъразатон мерасонем. Дар студия бо шумо ҳастам ман, Фаридун Сафарзода. Лаҳзае ба сархати хабарҳо назаре меандозему пас он барномаро идома медиҳем. Пешвози гарму самимии ҷудокори шинохтаи кишвар Темур Раҳимов дар шаҳри Душанбе. Ҷоизаи мураббии варзишии шоистаи Ҷумҳурии Тоҷикистон Нуралӣ Одинаев оид ба волейбол дар шаҳри Кӯлоб муайян шуд. Баргузории силсила чорабиниҳои варзишӣ бахшида ба Рӯзи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон. Бозиҳои мавқуфмондаи даври 23-юми Лигаи олии футболи Тоҷикистон ҳафтаи гузашта доир гардид. Дар деҳаи Ҳанатароши ноҳияи Муъминобод толори варзишӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. Лигаи пешсафи 18-солаҳои кишвар пас аз 6 моҳ қаҳрамони худро пайдо намуд. Ҳафтаи сипаришуда, рӯзи 10 ноябр, бозиҳои мавқуфмондаи даври 23-юми Лигаи олии футболи Тоҷикистон баргузор гардид. То анҷоми мусобиқа танҳо се даври дигар боқӣ мондааст ва дастаҳо барои ишғоли мавқеъҳои муносиб ва дарёфти имтиёз миёни ҳам талош варзида истоданд. Ҳафтаи гузашта бозиҳои мавқуфмондаи даври 23-юми Лигаи олии футболи Тоҷикистон доир гардид ва аз панҷ вохӯрие, ки дастаҳо анҷом доданд, се бозӣ дар вилояти Суғд баргузор гардиду ду бозии дигар дар шаҳри Душанбе. Бозиҳое, ки дар вилояти Суғд доир гардиданд, миёни дастаҳои Истаравшану Равшан, Хуҷанду Хатлон ва Эсхатаю Истиқлол сурат гирифт. Дар ин бозиҳо бошгоҳҳои вилояти Суғд тавонистанд, ки ду пирӯзӣ ба даст биёранд. Аниқтараш, дастаи Истаравшан бо ҳисоби минималии 1-0 бошгоҳи Равшани шаҳри Кӯлобро шикаст доду дастаи Хуҷанд тавонист бо натиҷаи 2-1 тими Хатлони шаҳри Бохтарро ноком созад. Танҳо дастае, ки дар майдони хонагиаш мувоҷиҳаи шикаст шуд, ин дастаи Эсхата буд. Онҳо аз бошгоҳи Истиқлоли шаҳри Душанбе бо натиҷаи 0-3 мағлуб гардиданд. Ду бозии дигар яке дар шаҳри Душанбе ва дигаре дар шаҳри Ҳисор ҷараён гирифт. Дастаи Душанбе, ки дар таҳхонаи ҷадвал қарор дорад, аз бошгоҳи Файзканди ноҳияи Восеъ бо ҳисоби 1-0 дучори бохт шуд. Дастаи дигари шаҳри Душанбе, клуби марказии варзиши Артиш, ки пас аз 12 натиҷаҳои бебохт ҳафтаи гузашта аз дастаи Истиқлол мувоҷиҳаи шикаст шуда буд, ин ҳафта дастаи Кӯктоши ноҳияи Рӯдакиро бо натиҷаи 2-0 сарафканда кард. Дар ҳама бозиҳои баргузоргардидаи даври 23-юми Лигаи олии футболи мамлакат дар умум 10 гол ба самар расонида шуд, ки панҷтои онро соҳибони майдон ва панҷтои дигарашро меҳмонон ба ҳадаф расониданд. Ҳамчунин ба бозингарон дар доираи ҳама вохӯриҳои даври 23-юм ду баргаи сурх ва 21 баргаи зард аз ҷониби доварон нишон дода шуда. Ҳама бозиҳоро дар варзишгоҳҳои кишвар 9600 нафар аз наздик тамошо карданд. Дар ҷадвали мусобиқа ҳамоно бошгоҳи Истиқлол бо касби 58 имтиёз садрнишин асту дунболагирии асосиаш дастаи Хуҷанд дар зинаи дуюм бо касби 48 имтиёз ва фарқияти 10 хол ҷойгир аст ва мо метавонем дар даври минбаъда, санаи 19 ноябр, аллакай бошгоҳи Истиқлолро бо қаҳрамонии навбатӣ дар чемпионати кишвар табрик намоем. Барои он лозим аст, ки Истиқлол дар бозии сафарӣ муқобили бошгоҳи Душанбе пирӯз гардад. Клуби марказии варзиши Артиш, ки дар мавқеи севум бо 39 имтиёз мавқеъ гирифтааст, бо эҳтимолияти зиёд соҳиби медалҳои биринҷӣ мегардад. Дар зинаи охири ҷадвали мусобиқа дастаҳои Кӯктош ва Душанбе ҷойгир шуданд ва дар ин қатор шояд дастаи Файзканд низ бо нишон додани натиҷаи на он қадар хуб дар бозиҳои оянда ба яке аз ин дастаҳо ҷояшро иваз кунад. Рӯзи 9 ноябр дар саҳни бинои Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҳузури масъулини соҳа, намояндагони Федератсияи ҷудои Тоҷикистон ва ҳаводорону наздикони варзишгар Темур Раҳимов бо як тантана ӯро гарму самимӣ пешвоз гирифтанд. Ҷудокори номвари кишвар Темур Раҳимов аз 5 то 7 ноябр дар шаҳри Бокуи кишвари Озарбойҷон дар мусобиқаи байналмилалии Тоскулоҳи бузург 2021 ба гирифтани нишони нуқра мушарраф гардид. Мавриди зикр аст, ки дар ин мусобиқа 195 ҷудочӣ аз 29 кишвари дунё ширкат варзиданд. Темур Раҳимов дар вазни ҷамъи 100 кило миёни 10 ҷудокоре, ки аз ин вазн баромад карданд, мавқеи дуюмро касб кард. Зимни пешвозгирии Темур Раҳимов қаҳрамони бозиҳои олимпӣ Дилшод Назаров низ ҳузур дошт ва бо боварӣ дар ин ҳамоиш зикр кард, ки Темур дар мусобиқаҳои оянда ба гирифтани нишони тилло ноил мегардад. Зеро ӯ бисёр ҷидду ҷаҳд дорад ва варзишгаре, ки дар бозиҳои олимпӣ ширкат варзидааст, медонад, ки мусобиқа чӣ асту варзишгарон чӣ гуна баромад мекунанд. Қобили зикр аст, ки ин аввалин нишони нуқра дар мусобиқаҳои тоскулоҳи бузург мебошад, ки дар таърихи ҷудои кишвар онро Темур Раҳимов ба даст овардааст. Аз ин пеш ҷудокорони меҳан дар мусобиқаҳои Гранд-слам ба гирифтани ду нишони биринҷӣ ноил гардида буданд. Ҳамакнун Темур Раҳимов барои иштирок дар мусобиқаи байналмилалии ҷудо, ки аз 25 то 27 ноябри соли равон дар шаҳри Абудаби Аморати Муттаҳидаи Араб доир мегардад, ширкат меварзад. Ҳафтаи гузашта мавсими чемпионати Тоҷикистон миёни ҷавонони 18-солаи лигаи пешсаф ба анҷом расид. Дар ин лига 10 даста аз шаҳру ноҳияҳои мамлакат давоми 6 моҳ миёни ҳам 18 вохӯрӣ гузаронида, ғолибро муайян карданд. Шарҳи бештар дар гузориши навбатии барнома. Дар доираи бозиҳои даври 18-уми чемпионати Тоҷикистон миёни ҷавонони то 18-солаи пешсаф, дастаҳои Соро Компания ва Пахтакор Динамо дар варзишгоҳи Авиатори шаҳри Душанбе дидор анҷом доданд. Қисми аввали бозӣ барои ҳар ду даста бо тавозуни баробар баргузор гардид. Қисми дуюми бозӣ барои футболбозони ноҳияи Ҷаббор Расулов бобарор гузашт, зеро онҳо дар қисми дуюм ба муқобили як голи сардодаашон се гол ба самар расониданд ва бо ҳисоби 4-2 рақибашонро мағлуб карданд. Ин ғалабаи футболбозони то 18-солаи ноҳияи Ҷаббор Расулов имкон дод, ки онҳо ба гирифтани нишони биринҷии чемпионат ноил гарданд. Дар ҳама бозиҳои даври 18-уми лига дар умум 27 гол ба самар расонида шуд ва қобили зикр аст, ки чемпионати мазкур бо дастгирии Ассотсиатсияи футболи Ҷопон доир гардид. Дидори дастаи Регартадази шаҳри Турсунзода бо Истиқлоли шаҳри Душанбе бо натиҷаи мусовии 3-3 хотима ёфт. Тими Равшани шаҳри Кӯлоб дар майдони худ аз дастаи Суғд бо ҳисоби 1-4 ноком гардид. Ҷавонони клуби марказии варзиши Артиш бо ҳамин натиҷаи 1-4 аз тими Орзу 2026 шикаст хӯрд ва тими Ҷайҳун бо натиҷаи 3-2 дастаи Арали ноҳияи Абдураҳмони Ҷомиро сарафканда кард. Дар ҷадвали лигаи ҷавонони то 18-солаи пешсаф зинаи дуюмро футболбозони ҷавони бошгоҳи Истиқлол бо касби 33 имтиёз ва таносуби тӯпо ба даст оварданд. Дастаи ҷавонони то 18-солаи Академияи Федератсияи футболи Тоҷикистон Орзу 2026 дар мавсими имсолаи лигаи ҷавонон беҳамто буду бо касби 43 имтиёз садрнишини ҷадвали мусобиқа то охир боқӣ монд ва нишони тиллоро ба даст овард. Ҳафтаи сипаришуда дар толори варзишии Донишгоҳи давлатии шаҳри Кӯлоб ба номи Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба волейбол барои дарёфти ҷоизаи мураббии шоистаи Ҷумҳурии Тоҷикистон Нуралӣ Одинаев беш аз 100 нафар духтари то 16-соларо аз тамоми манотиқи ҷумҳурӣ миёни ҳам овард. Мусобиқаи ҷумҳуриявӣ аз риштаи волейбол миёни духтарони соли таваллуди 2005 ташкил ва гузаронида шуд. Дар мусобиқаи мазкур панҷ даста дар ҳайати даставӣ аз вилояти Суғд, вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, шаҳри Душанбе, ду даста аз вилояти Хатлон миёни ҳам барои дарёфти ҷоми мусобиқа ва роҳхати бозиҳои осиёӣ, ки соли оянда дар кишвари ба мо ҳамсояву ҳамҷавор Ӯзбекистон дар назар аст, рақобат карданд. Зимни ифтитоҳи мусобиқа таъкид шуд, ки ин тадбири варзишӣ ба хотири баланд бардоштани маҳорати варзишии духтарон оид ба волейбол, дӯстӣ ва якдилӣ миёни варзишгарбонувони манотиқи гуногуни Тоҷикистон ва дарёфти чеҳраҳои нав ташкилу роҳандозӣ гардид. Худи Нуралӣ Одинаев аз зумраи нафароне дар таърихи варзиши кишвар маҳсуб мешавад, ки дар солҳои собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ дар кишвар ҷиҳати рушду равнақи риштаи волейбол саҳми созгор гузошта, дар замони соҳибистиқлолии кишвари азизамон Тоҷикистон низ ба тарбияи насли ҷавон андармон шудааст. Бинобар сабаби кам будани дастаҳо бозиҳо ба таври гурӯҳӣ идома карда, ҳар як даста чорбозигӣ анҷом дод ва аз рӯи имтиёзҳои ба дастовардаи дастаҳо ғолиб муайян карда шуд. Ду тими беҳтарини мусобиқа, дастаҳои вилояти Суғду вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, то вохӯрии байни ҳамдигар ба ҳама рақибонашон музаффар гардиданд ва охирин бозии мусобиқа маҳз миёни ин ду даста ҷолибу диданӣ доир гардид ва ғолибро муайян кард. Дар ин вохӯрӣ волейболбозони дастаи вилояти Суғд тавонистанд, ки дар се қисми бозӣ ҳамтоёни хешро аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон шикаст дода, чаҳорумин ғалабаи пайи ҳамро дар мусобиқа ба даст оварда, ҷоизаи мураббии шоистаи Ҷумҳурии Тоҷикистон Нуралӣ Одинаевро ба даст биёранд. Дастаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон баъди ин мағлубият дар зинаи дуюм маскан гирифт. Мақоми сеюми ифтихориро бошад волейболбоздухтарони шаҳри Душанбе соҳиб шуданд. Дар доираи нақшачорабиниҳои ҷашни бузурги 30-солагии истиқлоли Ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти варзиш дар ноҳияи дурдасти Муъминободи вилояти Хатлон 14 толори варзишӣ ва беш аз 20 майдончаи муосири варзишӣ бунёду ба истифода дода шудааст, ки ба ин васила насли наврасу ҷавон ва дигар сокинони ноҳия ба тарзи ҳаёти солим рӯ оварда, аз намудҳои гуногуни варзиш машқварзӣ мекунанд. Бахшида ба Рӯзи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин ноҳияи баландкӯҳи кишвар бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Муъминобод ва соҳибкори маҳаллӣ Давлатшоҳ Раҳматов дар деҳаи Ҳанатароши ҷамоати деҳоти Деҳбаланд толори варзишӣ мавриди истифода дода шуд. Минбаъд дар ин толори варзишӣ наврасону ҷавонон ба машқи намудҳои гуногуни гӯштин ҷалб шуда, баҳри баланд бардоштани маҳорати варзишии онҳо мураббиёни соҳибтаҷриба ба кор ҷалб шудаанд. Чӣ хеле ки ба ҳамаи мо маълум аст, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми худашон супориш доданд, ки барои дар ҳар як деҳа, ки аз 100 аҳолӣ зиёд ҳаст, як толори варзишӣ, сехи дузандагӣ, сартарошхона сохта ба анҷом диҳанд. Мо, соҳибкорони ноҳияи Муъминобод, тасмим гирифтем, ки дар деҳаи Ҳанатарош, ҷамоати деҳоти Деҳбаланд, як толори варзишӣ, як сехи дузандагӣ ва як толори сақобозӣ ба истифода диҳем. Чӣ хеле ки шумо мебинед, варзишгарҳо дар инҷа, дар ин ноҳияи мо бисёр ҳастанд ва мо мехоҳем, ки дар оянда ҳамин наврасон, ҷавонон парчамбардори Ҷумҳурии Тоҷикистон бошанд дар арсаи байналмилалӣ ва байрақи Ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд бардоранд. Иншооти варзишии мазкур бо маблағи беш аз 1 миллион сомонӣ сохта шуда, толори варзишӣ бо лавозимоти зарурӣ, аз ҷумла татами, лавозимоти машқи бадан ва майдончаи варзишии тамрин муҷаҳҳаз гардонида шудааст. Ёдовар мешавем, ки соли қабл аз ҷониби оилаи Раҳматовҳо дар ҷамоати деҳоти Деҳбаланди ноҳияи Муъминобод як майдончаи сунъӣ ва майдони бозии кӯдакон мавриди истифода қарор дода шуда буд ва бо гузашти як сол аз ҷониби ин соҳибкорон боз як иншооти дигари варзишӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. Бо ибтикори Раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти Суғд, бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлоли Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Рӯзи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳафтаи гузашта аз риштаҳои варзиши камонварӣ, волейбол, шиноварӣ ва футбол як қатор чорабиниҳои варзишӣ миёни наврасону ҷавонон ташкил ва гузаронида шуд. Таваҷҷӯҳ мекунем. Мусобиқаи футболи хурд ва волейбол миёни донишҷӯёни Донишгоҳи давлатии шаҳри Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров давоми ҳафтаи гузашта ташкил ва гузаронида шуд. Дар мусобиқаи мазкур беш аз 100 нафар донишҷӯён 18 дастаро аз факултаҳои мухталиф ташкил дода, барои ҷоизаҳо миёни ҳам талош варзиданд. Даври ниҳоии мусобиқаи футбол байни дастаҳои факултети тарбияи ҷисмонӣ ва факултети шарқшиносӣ баргузор шуда, ба манфиати дастаи факултети тарбияи ҷисмонӣ бо ҳисоби 3-2 анҷом ёфт. Мувофиқи натиҷаи мусобиқа, дастаҳои факултетҳои забонҳои шарқ, филологияи рус сазовори зинаҳои дуюм ва сеюм гардиданд. Дар марҳилаи ниҳоии мусобиқаи волейбол байни донишҷӯ духтарон бошад, мақоми аввалро факултети таҳсилоти ибтидоӣ ва педагогикаи махсус касб намуда, ҷойҳои дуюму сеюмро факултетҳои физикаю техника ва филологияи узбек соҳиб гардиданд. Ғолибону ҷоизадорон бахшида ба Рӯзи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон қадршиносӣ шуданд. Санаи 12 ноябри соли 2021 дар маҷмааи варзишии Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон бо иштироки ректори донишгоҳ, мудири бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Хуҷанд мусобиқаҳои варзише, ки ба муносибати Рӯзи Президент бо иштироки беш аз 100 нафар донишҷӯ баргузор гардида буд, ҷамъбаст шуд. Мусобиқаҳо аз рӯи намуди футбол, волейбол, тенниси рӯи миз, шашка ва шоҳмот байни факултетҳои донишгоҳ давоми 2 ҳафта гузаронида шуд ва дастаҳои ғолиб қадрдонӣ шуданд. Рӯзҳои 11 ва 12 ноябри соли 2021 бахшида ба Рӯзи Президент ва 30-солагии истиқлоли Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба шиноварӣ дар маҷмааи ҳавзҳои шиноварӣ ба номи 20-солагии истиқлолияти Тоҷикистон беш аз 70 нафар наврасу ҷавонро аз манотиқи гуногуни ҷумҳурӣ гирд овард. Дар мусобиқаи мазкур дастаҳои Душанбе 1, Душанбе 2, Суғд 1, шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ва Хатлон 1 аз рӯи масофаҳои 50 ва 100 метрӣ тарзи озод, тахтапушт, брас, Баттерфлай байни ҳам рақобат намуданд. Мусобиқа тибқи қоидаи Федератсияи байналмилалӣ оид ба шиноварӣ баргузор гардид. Дар натиҷа аз ҳисоби миқдори ба даст овардаи медалҳо ҷои аввалро дастаи Душанбе 1, ҷои дуюмро дастаи Душанбе 2 ва ҷои сеюмро дастаи Суғд 1 ба даст овард. Дар охир ғолибон ва ҷоизадорони мусобиқа бо медал ва диплом қадршиносӣ карда шуданд. Дар ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд мусобиқаи кушоди ноҳиявӣ аз риштаи каратэ-до ҷундокан бо иштироки 150 нафар наврасони аз 8 то 18 сола ҳафтаи гузашта баргузор гардид. Мусобиқаи мазкур дар толори варзишии қасри фарҳанги ҷамоати Унҷии ноҳия гузаронида шуд. Мавриди зикр аст, ки дар вилояти Суғд ин риштаи варзиш давоми солҳои охир ҳаводорони зиёд пайдо кардаасту зиёда аз 15 гурӯҳ машқварзон зери роҳбарии мураббиёни таҷрибадор тамрин мекунанд. Дар мусобиқаи имрӯза, ки аз намудҳои гуногуни каратэ-до ҷундокан ҳам ба таври инфиродӣ ва ҳам даставӣ ҷараён гирифт, чеҳраҳои нави ин риштаи варзишро мо метавонистем бо як маротиб назар кардан шинохта ва ояндаи рӯшани онҳоро фикр карда бошем. Ман дар мусобиқаи каратэ-дои ҷундокани Ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок намуда, ҷойҳои аввалро гирифтам. Ман хеле хурсандам, ки ба ин мусобиқа иштирок намуда. Ман мехоҳам, ки ҳар як волидон ва фарзандони худро ба каратэ дода, ба ҳар як мусобиқаҳои он иштирок намоянд. Ман мехоҳам бисёр машқ карда, ба дигар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок намоям. Дар анҷоми мусобиқа ба ғолибон, ки аз рӯи вазнҳои муқарраргардида пирӯзӣ ба даст оварданд, тӯҳфаҳои муқарраргардидаи Федератсияи каратэ-до ҷундокани Ҷумҳурии Тоҷикистон ва бахши ҷавонони ноҳия инъом карда шуд. Дар шаҳри Гулистони вилояти Суғд бахшида ба Рӯзи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон мусобиқаи ҷумҳуриявӣ аз риштаи камонварӣ ҳафтаи сипаришуда гузаронида шуд. Дар мусобиқаи номбурда беш аз 50 нафар камонвари беҳтарини шаҳри Душанбею вилояти Суғд ширкат варзиданд. Мусобиқа дар маркази таълимии шӯъбаи Бонки Миллии Тоҷикистон гузаронида шуда, камонварон аз рӯи масофаи муайян гардида миёни ҳам рақобат карданд. Ҳамчунин дар рафти мусобиқа камонварони таҷрибадор Салим Умаров аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон ва Зебунисо Рустамова, қаҳрамони бозиҳои олимпӣ, ҳузур доштанд ва ба иштирокчиён баъзе нозукиҳои камонвариро талқин карданд. Дар майдончаҳои захиравии шаҳри Душанбе давоми як ҳафта мусобиқаи футбол миёни наврасони соли таваллудашон 2011 ва 2013 гузаронида шуд. Мусобиқаи мазкур бо ташаббуси мактаби махсуси захираҳои олимпӣ бахшида ба Рӯзи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ гардида, теъдоди зиёди наврасонро ба ҳам овард. Дидори дастаҳо ба шакли даврӣ сурат гирифта, дар фарҷом дастаҳои беҳтарин муайян шуданд. Наврасони дастаи Солор дар ин мусобиқа тавонистанд, ки бозии даставӣ ва аз хеш маҳорати баланд нишон дода, соҳиби ҷом ва нишони тилло гарданд. Мавқеъҳои дуюм ва сеюм насиби дастаҳои Динамо ва Ҷавонон гардид. Мавриди зикр аст, ки баргузории чунин мусобиқаҳо метавонад, ки ҳарчи бештар наврасонро ба самти варзиши рақами яки сайёра, яъне футбол, дучанд гардонаду дар оянда миёни онҳо ғунчаҳои навшукуфта падидор гарданд. Дар маросими ҷоизасупории мусобиқа намояндагони Федератсияи футболи Тоҷикистон ва футболбозони бо маҳорати кишвар Дилшод Восиев ва Эҳсони Панҷшанбе ба ғолибон ҷоизаҳои муқарраргардидаро тақдим карданд. Футболбозони наврас новобаста аз сардии ҳаво ҳама хурсандӣ мекарданду бо дили гарм аз ғолибияти хеш таҷлил мекарданд. Бинандагони азиз, дар бахши хабаррезаи барнома шумо аз омору чорабиниҳои варзишии ҳафтаи гузашта, ки ба вуқӯъ пайваст, ба таври кӯтоҳ огаҳӣ пайдо мекунед. Пас пайгири ин бахши барнома бошед ва бибинед, ки чӣ гуна аҳолии кишвар ба варзиш машғуланд. Рӯзҳои 10 ва 11 ноябр дар толори варзишии Суғдиён мусобиқаи кушоди муассисаи давлатии мактаби варзиши захираҳои олимпии шаҳри Хуҷанд оид ба бокс гузаронида шуд. Дар мусобиқа беш аз 120 нафар боксчиёни солҳои таваллуди 2006, 2007, 2008, 2009 ва 2010, 2011 бо ҳам мубориза бурданд. Дар фарҷом ғолибон бо тӯҳфаҳо аз ҷониби кумитаи тадорукот қадрдонӣ шуданд. 9 ноябр дар ноҳияи Тоҷикобод мусобиқаи оид ба футбол миёни ҷавонон баргузор гардид. Дар мусобиқаи мазкур панҷ даста аз панҷ ҷамоати деҳоти ноҳия иштирок карданд. Дар он футболбозони ҷамоати деҳаи Қалъаи Лаби Об соҳиби ҷому тӯҳфаҳои хотиравӣ гардиданд. Бо мақсади тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим, ҷалб намудани ҷавонон ба намуди варзиши сабук, баланд бардоштани маҳорати варзишии варзишгарон ва муайян намудани узви дастаи мунтахаби вилояти Суғд миёни ҷавонони соли таваллуди 2004 ва 2006 мусобиқаи кушоди вилоятӣ баргузор гардид. Дар мусобиқа дастаҳои ноҳияҳои Ашт, Бобоҷон Ғафуров, Мастчоҳ, Спитамен ва Ҷаббор Расулов ширкат варзиданд. Дар натиҷа варзишгарони ноҳияи Мастчоҳ зинаи аввал, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров зинаи дуюм ва мақоми сеюмро варзишгарони ҷавони ноҳияи Спитамен ба даст оварданд. Ҳафтаи гузашта дар ноҳияи Файзобод мусобиқаи тенниси рӯи миз миёни наврасону ҷавонон бахшида ба Рӯзи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Рӯзи парчам доир гардид. Даври ниҳоии мусобиқа рӯзи 24 ноябр гузаронида мешавад. Рӯзи 11 ноябр мусобиқаи кушоди ноҳияи Дарвоз оид ба волейбол ҷамъбаст гардид. Дар мусобиқа дастаҳои ҷамоати ноҳия ширкат варзиданд. Дар даври ниҳоӣ волейболбозони ҷамоати деҳоти Вишхарв ғолиб омаданд. Дар шаҳри Хуҷанд бахшида ба Рӯзи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон мусобиқаи шаҳрӣ дар риштаи ҷудо баргузор гардид. Мусобиқаи мазкур дар толори варзишии Устопириён бо иштироки беш аз 160 нафар ҷудокори наврас аз рӯи вазнҳои гуногун гузаронида шуд. Дар толори варзишии Ланглифи шаҳри Хуҷанд мусобиқаи кушоди муассисаи давлатии мактаби варзишӣ миёни наврасону ҷавонони соли таваллудашон 2008, 2010 ва 2011, 2013 аз риштаи ҷудо гузаронида шуд. Рӯзи 11 ноябр мусобиқаи гӯштини миллӣ ва гимнастика миёни варзишгарони деҳаҳои ноҳияи Рӯшони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон гузаронида шуд ва ғолибон бо тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардиданд. Дар доираи нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд бахшида ба Рӯзи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон мусобиқаи шаҳрӣ оид ба футбол ҷамъбаст гардид. Мусобиқа байни наврасони солҳои таваллудашон 2007-2008 давоми 10 рӯз дар майдони футболи мактаби варзиши рақами яки шаҳри Хуҷанд баргузор гардид. Дар мусобиқа 160 нафар футболбози наврас дар ҳайати 8 даста сабқат намуданд. Дар рӯзи охири мусобиқа ба дастаҳои ғолиб диплому медал ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. Дар коллеҷи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон дар шаҳри Бӯстони вилояти Суғд мусобиқаи варзишӣ оид ба волейбол миёни дастаҳои ташкилоту идораҳои шаҳр бахшида ба Рӯзи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон гузаронида шуд. Дар натиҷа ҷои якум насиби дастаи филиали таълимии коллеҷи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон дар шаҳри Бӯстон, ҷои дуюм ва сеюм насиби дастаи Донишкадаи кӯҳию металлургии Тоҷикистон як ва ду гардид. 13 ноябр ҷамоати деҳоти Чорбоғи ноҳияи Варзоб имрӯз бо иштироки васеи наврасону ҷавонон ва сокинони касбу кори гуногун тамринҳои оммавии пагоҳи рӯзӣ зери шиори «Зебоӣ, тавоноӣ ва доноӣ аз варзиш аст» гузаронида шуд. Дар он 150 нафар ширкат варзиданд. Рӯзи 14 ноябр дар шаҳри Душанбе мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба камонварӣ дар доираи даври ниҳоии фестивали бозиҳои миллии варзишӣ баргузор гардид. Камонварон дар ҳайати даставии омехта миёни ҷавонону калонсолон дар масофаи 60-70 метр сабқат карданд. Мусобиқаи мазкур бахшида ба Рӯзи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон доир гардида, дар фарҷом ғолибон бо нишону диплом сарфароз гардиданд. Давоми як ҳафта миёни сокинони касбу кори гуногун дар ноҳияи Сангвор мусобиқаи варзишӣ оид ба волейбол баргузор гардид. Мусобиқаи мазкур бахшида ба Рӯзи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷалби беш аз 100 нафар сокинони маҳаллӣ гузаронида шуд. Рӯзи 13 ноябр дар қаламрави мамлакат зери шиори «Зебоӣ, тавоноӣ ва доноӣ аз варзиш аст» миёни ҷавонону варзишгарон ва сокинони касбу кори гуногуни шаҳру ноҳияҳои мамлакат тамринҳои оммавии пагоҳи рӯзӣ ва теренкур гузаронида шуд. Тибқи маълумотҳои оморӣ, дар қаламрави кишвар 111 ҷамъомади тамрини пагоҳи рӯзӣ ва теренкур бо ҷалби 8144 нафар баргузор гардид, ки аз ин шумора 2065 нафарашро бонувон ташкил медоданд. Тамошобинони арҷманд, инҳо буданд он ҳама хабару гузоришҳое, ки ҳафтаи гузашта ба вуқӯъ пайваст. Агар аз рӯйдодҳои навини варзиши кишвар бохабар шудан хоҳед, пас пайгири барномаи мо бошед. Ин буд фарҷоми барномаи «Ҳафтаи варзиш». Бо тамошои дигар барномаи шабакаи варзиш шоду масрур бимонед. Хайр.